саломи худро ба тамоми мухлисонам мерасонам. соли нави ҳамаи шуморо муборакбод мегӯям. بدونی همراه در پیش ره دارد اگرچه تک چراغ نیست مهدارد. соли 2017 зулайхо аслан рӯи саҳна наомад, вале дар чанд клип ки дар хориҷ наворбардорӣ шуданд аз худ дарак дод. худаш мегӯяд имсол хеле серкор ва сермаҳсул буд. ба шветсия сафар карда будем, сафарҳои ҳунарӣ, консерти калон барпо карда будем ба Москав. хотираҳо ҳамин аст. дар тоҷикистон ягон бор дар саҳна набаромадам, фақат клип кардам. консертҳое буданд ки даъватӣ будаму ё ин ки ман сафарҳои ҳунарӣ доштам ё ин ки дар тоҷикистон набудам, ба ҳамин хотири натавонистам ки дар он ҷо иштирок кунам. ҳанӯз овозҳои бастам озодӣ мехоҳад, ғазалҳо шодӣ мехоҳад. замони зулайхо машғули сабти клипу консертҳо дар хориҷ буд, дар дохили атрофаш овозаҳо хеле паҳн мешуд. мегуфтанд ҷарроҳии номуваффақи бинӣ боис шуда ки ӯ аз омадан рӯи саҳна худдорӣ мекунад. ҷарроҳии бинии худро зулайхо ҳам пинҳон намедорад. ӯ росташро гуфт. рости ман дар ин мавзӯъ аллакай интервю додам. гуфтам ки ман барои симои худро зебо кардан ҷарроҳии пластикӣ накардам. ман танҳо борои нафаскашиам каме мушкилӣ доштам, маҷбур будам ин корро бикунам, чунки ман сароянда ҳастам. зулайхо аз тағйирот дар рӯи худ шикоят надорад ва ӯ ба шояҳо атрофи ному зиндагиаш одат кардааст. албатта ҳар рӯз як хабар ҳаст, вале намедонам кадомашро бигӯям. яке занг мезанад, мегӯяд ки мо фаҳмидем ту ба садама афтодӣ. мегӯям ки не, охир ман соқу саломат ҳастам, шукр. бо яки дигар як рӯз занг мезанад, мегӯяд ки зулайхо, мо як наворе дидем дар интернет ки дар кадом туе намедонам ҷанг шудааст, ту ба касе корча мезанӣ. ман гуфтам не, охир ман ин хел корҳо аз дасти ман намеояд. барои ҳамин ҳар рӯз як хабари нав, як чиз ба гӯшам мерасаду қадар аҳамият наметам. вале дурии ӯ аз саҳна зиёд давом накард. дар ҷашни соли нав духтари фархорӣ бо каме тағйирот дар сурат ва бо як дастовез рӯи саҳна омад. бовар дорад ин тӯҳфаи ӯ ба дилҳо роҳ ёфта дар ёдҳо хоҳад монд. тӯҳфаи беҳтарине дорам ки муддати зиёд метавонанд гӯш кунанд, бирақсанд. як суруди бисёр ҳам ҷазоб омода кардам. сурудам бо номи духтараки фархорӣ.